дуруд ба онҳое ки таваҷҷӯҳ доранд ба варзиш. ин барнома дар шабакаҳои иҷтимоист. ман фирдавси хурсандам. рафтем. шайхҳо ё худ миллиардерҳои араб барои розигии ҳабиб дар рақобат бо конор макгрегори ирландӣ ва боксчии то ҳол шикастнопазири машҳур флойд мейвезер 180 миллион евро пешниҳод карданд. инро расонаи иттилоотии The Sun расонае кард ва ин пешниҳодро ба менеҷери ҳабиб Али Абдулазиз равона сохтанд. то ҳол ба пешниҳоди арабҳо ҷониби доғистонӣ ҷавоби амиқ нагардонидаанд. ба фикри шумо бо чунин маблағ ҳабиб розигӣ медиҳад? Фёдор Емельяненко гуфт ки барои чи ҳабиб фақат муваффақ мешавад. инро мо аз расонаҳои иттилоотӣ гирифтем ва он ҷо маълум аст ки ин суолро ба ӯ доданд. Фёдор гуфт ки ҳабиб бо чанд ҷиҳати хоси худ бар рақибон ғолиб меояд. аз ҳама муҳим бартарии ҳабиб дар он аст ки ӯ аз рақобати ҷисмонӣ дида бо фикр бештар кор мекунад. медонад ки кадом ҷанбаи сусти ҳарифро бояд истифода бурд ва аз ин рӯ ӯ чемпион аст. аммо бояд ҳабиб бидонад ки мухлисон бар сабки ӯ эътироз доранд. ӯ бисёртар дар замин кор мекунад ва ин дилгиркунанда аст. агар ҳабиб баробариро риоя кунад ва бо дасту пояш зарбаҳои нишонрас занад, ин беҳтар аст, гуфтааст Фёдор Емельяненко. ёдовар мешавем ки ҳабиб рӯзи 18 апрел қарор аст бо Тони Фергюсон андари майдон шавад. сармураббии дастаи Манчестер Сити Хосеп Гвардиола баъд аз бохташ аз дастаи Тоттенхем дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфт ки мо аз пойгаи чемпионӣ аз Ливерпул хело қафо ҳастем. ман ҳама корро мекунам, вале мисле ки омад намекунад. акнун дигар умедамон аз Премер-лигаи Англия канда аст. моро мебояд тамоми нерӯи худро ба Лигаи чемпионҳо равона созем. 2 мавсим пеш мо 100 хол гирифта аз Манчестер Юнайтед 19 хол пеш будем. акнун Жозе ва Юрген Клоп беҳтар шуданд ва пеш мераванд, гуфтааст Хосеп Гвардиола. дар бозии даври 22-уми чемпионати Фаронса байни дастаҳои ПСЖ ва Монпеле ҳамлагари тими ПСЖ Неймар бинобар як тӯбронии ба худ хос ба кор Дизард муҷозот шуд. ба иттилои ҳимоятгари парижиҳо Преснер Кимпембе довари бозӣ ин амали нишонзани бразилиро ҳамчун рафтори ғайриварзишӣ ва беэҳтиромӣ нисбати рақиб тафсир кардааст. Криштиану Роналду дар таърихи футбол рекорди навбатиро шикаст ва ба ин тартиб дар мақоми сеюм қарор гирифт. ҳоло мефаҳмед ки дар мавриди кадом рекорд мо ҳарф мезанем. Криш дар охирин бозӣ дар серия А 2 маротиба аз пеналти гол зад ва ба ин тартиб аз собиқ бозингари мунтахаби Олмон Герт Мюллер дар бисёрголӣ пеш гузашт. Герт Мюллер дар фаъолияти касбии худ 720 гол задааст. Криш бошад шумораи голҳояш ба 722 баробар шуд. бо ин нишондоду мақоми сеюмро ишғол намуд. дар мақоми аввал шоҳи футбол Пеле бо 767 гол меистад ва ҳамватани ӯ Ромарио мақоми дуюмро бо 734 гол ишғол кардааст. ба фикри шумо Роналду метавонад то охири фаъолият рекорди Пелеро ҳам шиканад? ба фикри ман ин барои як кори оддӣ аст. яке аз гаронмузтарин футболбози рус дар чанд соли ахир Александр Кокорин ки бо чорабинои пурдабдабаву маблағмасрафкуниҳояш шерозаи кулли матлабҳои расонаҳои хабарии Россия шуда буд, айни ҳол ба як коли зоре гирифтор аст. ба қавли шораи маъруфи футбол Василий Уткин, Кокорин 20 000 рубл маош мегирад. аз рӯи қиёскуниҳои ҳаҷми маоши камтарини ин бозингар назар ба солҳои пешин метавон гуфт ки Кокорин воқеан ҳам муфлис шуданист. ин ҳамлавар дар хусуси ҷанбаҳои бештари шартномаи кориаш бо Зенит ҳарф зад ва эълон намуд ки аз рӯи шартномаи корӣ бо даста аз Петербург камтар аз 20 000 рубл маош мегирад ки ин ҳам ба қурби асъори миллӣ на кам аз 3000 сомониро ташкил медиҳад. маълумотҳои оиди шартномаро ман албатта рӯшан намекунам, аммо чизе ки Уткин гуфта буд аслан ӯ каме зиёдтар гуфтааст. изҳор намуд Кокорини 28 сола вақти мусоҳибааш дар барномаи фетисофи шабакаи телевизионии Звезда. агар мехоҳед ки аз саҳнаҳои ҳаҷвии беҳтарин огаҳӣ дошта бошед, пас ба канали Тоҷикистон ба пеш обуна шавед ки силкааш дар комментария гузошта шудааст. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ шоду пирӯз бошед.